чун ба мо гуфтанд ки Шабнам Сурайё баъди нашри барнома занг задааст ва ба шумо пешниҳоди ба ман якаш занг зад, гуфт ки ман гуфт мақсади шумо чи аст? ба саволи ман ҷавоб битен тамом. охир ман Ман ба шуморо саволи ягон- шумо дуюм бор аст ки ман ба саволи шумо ҷавоб дода истодам. Ман нони қоғро яъне ки мисли қанд яъне ки дар даҳанам монда хойда то хонаро мерафтам. Агар гуфта бошӣ таи замин ҳам дароӣ миёбаму мекушам. Нони қоғро тар кардагӣ бо оилаам хӯрдагӣ ҳастам. рӯзҳои сахти зиндагиро бо шумо пушти сар кардем. бале оилаам инсони хуб аст. бародарони азиз, ногуфта намонад ки дар канали Самир ТЖ конкурс рафта истодааст ва 3000 дона билет бо нархи 700 рубл. дар ин бозӣ 5 мошини замонавӣ ва 80 конверт гузошта шудааст. шумори билетҳо хеле кам монданд. рақамҳои WhatsApp ва корти Сбербанк дар рӯи экранҳои шумо. муваффақият. дуруд бинандаҳо ва ҳаводорони барномаи қиссаи дил. ин нашри дуввуми барнома аст бо ҳунарманди шинохтаи театр ва синамои тоҷик Диловар Нигматов ва бо шумори зиёди дархостҳои шумо бинандаҳои азиз мо қисми дуввумро сабт карда истодаем ва имрӯз меҳмони барномаи мо боз ҳам Диловар Нигматов ҳастанд. хуб, баъди нашри барномае ки бо шумо кардем, киҳо ба шумо занг заданд ва киҳо хостанд ба шумо кӯмак расонанд? рости гапро гӯям, ба ман занг заданду гуфтанд ки чаро ҳамин картаатонро яъне ки намемонед. мо масалан аз муҳоҷирем, дар Федератсияи Русия ҳастем, наметавонем ки ба шумо кӯмак кунем. мо метавонем ки дар картаи шумо яъне ки чанд суми масалан маблағе дар картаи шумо яъне ки партоем. тамосҳо аз ҷониби муҳоҷирон ҳам буданд? аз муҳоҷирон ҳам буданд. аҳволпурсӣ кардам. бениҳоят ман шахсан рости гапро гӯям, онҳо дар муҳоҷиранд, дар азобанд. ҳаст муҳоҷироне ки дар вагон хоб мекунанд, дар берун хоб мекунанд, дар подвал хоб мекунанд, вале ба ман занг мезананду аҳволпурсӣ мекунанд. ман яъне ки ташаккур ба муҳоҷирон мегӯям ки худашон дар азоб ҳастанду лекин аз аҳволи ман яъне ки рақамҳои телефони маро гирифтанду аз ман яъне ки пурсон шуданд ки аҳволи шумо чи аст. ба ман якаш занг зад, гуфт ки ман гуфт ба шумо кӯмак карда наметавонам, лекин ман мехоҳам ки ҳамчун яъне ки бародари шумо бошам, яъне ки аз аҳволи шумо пурсон шудам, саломатии шумо чӣ хел аст. ман рости гапро гӯям, ман ба муҳоҷирони дар Федератсияи Русия ҳастанд, ман бисёр миннатдор ҳастам. офарин ба муҳоҷирон ки имрӯз аз аҳволи ман яъне ки ба ман занг мезананду яъне ки аҳволи маро мепурсанд. бале, ғарибӣ сахт аст ва ин буд миннатдории Диловар Нигматов ба ҳама муҳоҷирон ва саломи худро аз Тоҷикистон ба ҳама муҳоҷирон мерасонем. рӯз то рӯз ҳам чун мебинем вазъият дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирон хеле сахттар шуда истодааст. хуб, аз Тоҷикистон киҳо тамос гирифтанд? рости гапро гӯям, аз Данғара ба ман занг зада буданд. гуфтанд ки мано аҳволпурсӣ карданду гуфтанд ки ҳамин рақамҳои телефони яъне ки шумо аст, яъне ки шумо Диловар ҳастед? ман гуфтам ҳа. гуфтанд ки ман шуморо яъне ки ба душанбе биёям, ҳатман шуморо хабар мегирам. дар шарҳҳои видео ҳам бисёриҳо нависонданд ки ин актёр аст, шояд нақш бозӣ мекунад, вале ман дар охири видео гуфта будам ки агар шумо мехоҳед зиндагии реалии Диловарро бубинед, занг занед, биравед аз аҳволаш бохабар шавед. хуб, онҳое ки дарк мекунанд сипос ва онҳое ки дарк намекунанд ба онҳо ҳам сипос. то ҷое хабар ёфтам аз наздикони устод Аловиддин Абдуллоев ҳам бо шумо тамос шуданд дар бобати кӯмак кардан ба шумо. маро рости гапро гӯям, ба ман занг задан. ман дар ин ҷо ҷашни Сабзагул Қурбоновро тайёрӣ дида истода будем. ба ман занг заданд ки яъне ки домоди шодравон Аловиддин Абдуллоев яъне ки шуморо пурсон шуданд. рости гапро гӯям, ман рафтам яъне ки бо домодашон во нахӯрдаму онҳо панҷшанбегӣ доштанд. ба як рафиқи наздикаш во хӯрдаму шиштам яъне ки сари як пиёла чой. бояд домоди Аловиддин бо ман во мехӯрд. сад афсӯс ки яъне ки
پنجشنبگی بود وقت نداشت با من گفتن که با تو حتما یعنی که زنگ میزنم. барномаро думоди устод аловдин абдуллаев тамошо карданд? بله بله تماشا баъди нашри барнома ба шумо занг заданд? بله чун ба мо гуфтанд ки шабнам сурайё баъди нашри барнома занг задааст ва ба шумо пешниҳоди хариди хона кардааст ки дар хариди хона ба шумо кӯмак мекунам то шумо дигар дар хобгоҳ зиндагӣ накунед, он ҳама азобу шиканҷаҳои шуморо шунидааст. рости гап ман медонам ки аз наздикони шабнами сурайё ин видеоро тамошо карданд, вале то ин дараҷа намедонам ки шабнам ба шумо занг задааст ё نه назад? با من زنگ نزدن. аз ҷониби хонаводаи نه با من زنگ نزدن. این یعنی که دروغ است. اگر زنگ میزدن من میگفتم که یعنی که با من زنگ زدن. با من زنگ نزدن. این یعنی که اوضاع دروغ است. бисёре аз рӯзноманигорон имрӯзҳо бо додани саволҳое нороҳат мекунанд ҳамон меҳмони барномаро. агар шумо мабодои ҳамон рӯзе шавад ки бо ҳамон журналисти яъне чӣ бигӯям намехостаи дилатон журналист ки аз саволҳояшон нороҳат мешавад, чӣ гуна муносибат мекунед? барои чӣ шумо намехоҳед ки дар саволҳои мо ҷавоб диҳед? шумо ҳаққи дар саволҳои мо ҷавоб از додан من چی доред. میخواهی؟ ман ба саволи худ посух гирифтан мехоҳам. این دویون بار است که دویون با بار من است شما سوال دی- داده دویون ایستاده بار از جواب من چی نمیدید به میخواهید؟ سوالم. مقصد شما چی است؟ мақсади ман ба саволам نه ҷавоб مقصد гирифтан. شما چی است؟ ман ба ҳайси як نه از من چی میخواهید شما؟ ба ҳайси як نمی شخصا از дар من چی ҷоятон میخواهید؟ нишинед. дар ҷоятон нишинед. дар ҷоятон نه از من چی میخواهید جهت شما؟ نمیشه. شما دویون بار است که با من سوال و جواب اکای دیلوار، داده در جهت ایستاده. نشینه، در از جهت- من چی در میخواهید؟ جهت نشینه. مقصد شما چی است؟ مقصد شما چی است؟ ба саволи ман ҷавоб битен тамом. آخه من من با شما را سوال یگان- شما دویون بار است که من با سوال شما جواب داده ایستادم. نه با من از من چی кадом میخواهید؟ саволи ман نороҳат кард шуморо? кадом саволам نороҳат نه кард? دویون بار است که من سوال داده فهمیدم. ایستاده من اید. فهمیدم. مقصد شما چی من است؟ با همه با من همه نمیخوام با می‌مونم شما حرف بزنم. صحبت کردن. من با شما نمیخوام صحبت کردن. اکای تمام. دیلوار. من با شما صحبت کردن نمیخوام. تمام. بیزار کرده شما. این یک بار دویم بار است که با من صحبت کرده ایستاده. مقصد شما چی است؟ از من هنرمند چی میخواهید شما؟ бинандаҳои азиз ҳайрон нашавед. бисёре аз рӯзноманигорон бо ин ҳолат рӯбарӯ мешаванд ва ин як саҳна буд, чун саҳнаи қаблӣ ба дигарон писанд омада буд. ҳамин гуна не? بله وقتی که یعنی که ما هنرمندا باید همیشه تیار باشیم. وقتی که ژورنالیست میگوید که یعنی که این مثلا میگوید که یک نقش بازی کن، من باید همچون هنرمند باید تیار باشم. هست در کامنتاریا می نویسند که این یعنی که ساخته است، این یعنی که بازی است، یعنی که نمیدونم، یعنی که با مثلا کامنتاریا است. бале дӯстони азиз, зиёд хондам дар шаҳрҳо, бисёре аз шумо нависондаед ки диловар актёр аст, шояд дар зиндагӣ нақш меофарад. ман даҳҳо маротиба гуфтам ки касе ки мехоҳад зиндагии реалии диловарро бубинад, хоҳиш мекунам аз наздик равед бубинед. он чиро ки ба чашм надидаед ба забон наёваред. бинандаҳои азиз, ки ин барномаи қиссаи дил аст ва ҳар яке шумо мехоҳед аз қиссаи дил огаҳ бошед ва биёед як қиссаи ғамангези шуморо баҳри бинандаҳои азиз пешниҳод мекунем. чӣ рӯзҳои сахте доштед? راستی گپ رو گویم 2002 من هیچ وقت فراموش نمیکنم و در 37 سال شد که 37 ساله شدم. این قصه رو من هیچ وقت یعنی که فراموش نمیکنم. وقتی که من به تئاتر می اومدم، یعنی که طفلی من یعنی که شکاف بود، پاشنه نداشت. پاشنه نداشت، سراغ بود. من یعنی که از بجای همین کورکا من لباسی وینی می پوشیدم، لباسی حربی می پوشیدم. ممکن نبود پوشیدن. اگر یعنی که من رو می قپیدن، نداشتنی لباس بود. یعنی که نداشتن لباس به حدی بد، یعنی که گویم که همین مبلغ که نباشد، من مثلا تو که مبلغ نداشته باشی از کجا یعنی که کورکا میخریم؟ راستی گپ رو گویم، وقتی که من لباس وینی رو پوشیدم و یعنی که تای طفلی من یعنی که سوراخ بود، در خنوکی مای تخمینا اکتبر یا که نوامبر بود. من یعنی که نسکیوی من تر میشد. من سی رو بوی نمیدودم، می اومدم یعنی که در همین صحنه تئاتر مشق میکردم. بعدن وقتی که من گرسنه میموندم، من حتما در کیسه همون
либоси ҳарбӣ яъне ки нони қоқ доштанд. ман нони қоқро яъне ки мисли қанд яъне ки дар даҳанам монда хойда то хонара мерафтам. ман ин лаҳзаҳоро ҳеҷ вақт фаромӯш намекунам. яъне ки ман оиладорам шудам, фарзандорам шудам. ман ба фарзандаму ба оилам яъне ки ҳамин чизе ки аз сари ман гузаштааст ман нақл кардам. ман гуфтам ки вақте ки ман ба театр меомадам ман нони қоқро гирифта дар кисам мисли қанд хойда мерафтаму хойда меомадам. ман дар пеши хешу тавор, дар пеши бародар ман ҳеҷ вақт сар хам намекардам. то имрӯз ман сар хам накардам ва яъне ки оиладор шудам, фарзанддор шудам. ҳай сад афсӯс ки камтар мо танқисӣ мекашем ҳамин бехонагӣ. ман ки дар хобгоҳ зиндагӣ мекунам, ман гӯям ки дар берун ҳастам. агар гӯяд ҳамон раиси ҳамон хобгоҳ гӯяд ки хез пагоҳ хез, ман бояд хезам, яъне ки мо дар берун ҳастем. шудааст ҳолатҳое ки пули маблағи ҳамон хобгоҳро пардохт накардаед ва раис ҳамин гуна муносибат кардааст бо шумо ки тарк кунед ҷойи хобатонро? рости гап агар як 5-6 рӯз гузарад, яъне ки ба коменданти ҳамон хобгоҳ занг мезанад ки ба ҳамон одам яъне ки диловар занг зад ки маблағашро биёрад. яъне ки пули свет, агар пули барқ фарз кардем агар ман набиёрам, яъне ки барқи маро мекушад. фарқ надорад ту фарзанд дорӣ, зимистон аст, тобистон аст, яъне ки свети маро мекушад. дар ин ҳолатҳо шумо чӣ кор мекардед? хайр акнун дар тақдир тан метиҳам, яъне ки худо рузқро метиҳад. ана хайр аз ягон ҷо қарз мекунем, қавола мекунем пули хонаро. муносибати ҳамсаратон чӣ гуна аст бо шумо? ҳамсарам рости гап беҳтарин инсон аст, ана беҳтарин модар аст. ман аз оилаам аз замин то осмонам миннатдор ҳастам. шуморо дарк мекунад? яъне дарк мекунад. соли 2010 яъне ки соли 2010 серӯи пурӣ ман рӯза шудагӣ аст ки бо оилаам яъне ки пиёва хӯрдаам. яъне ки пиёваро медонеда пиёва чи обу аст? картошка. об картошка не, обу пиёз. нони қоқро тар кардагӣ бо оилаам хӯрдагӣ ҳастам. рӯзҳои сахти зиндагиро бо шумо пушти сар кардааст? бале, оилаам инсони хуб аст. маро мефаҳмад, маро яъне ки дарк мекунад. дӯстдошта гирифтед? дӯстдошта нагирифтам. яъне ки якдигариамонро дидему, яъне ки интихоб кардем. агар дар пайи оилаи ман дигар зан мешуд, мумкин маро тарк мекард ки маблағ надорад, яъне ки камбағал аст, дар хобгоҳ зиндагӣ мекунад. ҳаст ку заное ҳаст ки мехоҳад ки яъне ки мошини лексус дар таи пош бошад, яъне ки сепчикаи $500, $1000. зарина бадалова дар барномаи қаблӣ гуфт диловар инқадар писари чақон аст, инқадар корчалон аст ки бовар кунед инқадар мардикор аст, инқадар корҳои хуб аз уҳдаш мебирояд ки ман ҳайрон мешавам. шумо аз уҳдаи ҳам кори театр ва ҳам кори хона мебароед? не, ман гӯем ки масалан ман зарина вақти бадалова гуфт ки занг мезанаму диловар меояд, яъне ки подвалро, яъне ки ҳамун подвалро яъне ки гӯем ки тоза кардан дар кор, руфтан дар кор аст. а Федератсияи Русия дигар аст. вақте ки ман ба Федератсияи Русия меравам, мегӯянд ки аз дастатон чӣ меояд? вақте ки ман яъне ки сварка кардан натавонам, яъне ки шакатур кардан натавонам, яъне ки стройка, яъне ки хона бардошта натавонам. бисёри муҳоҷирони моро рӯзҳои сахти зиндагӣ маҷбур кард ки ин корҳоро дар муҳоҷират ёд бигиранд. онҳо ҳама усто, ҳама шкатур, ҳама сварщик набуданд. медонам, вале бисёре аз онҳо аз ҳисоби ҳамон пули ҳамон ҷо соҳиби хона, соҳиби мошин шуданд. медонам вақте ки муҳоҷиро мераванд аз ин ҷо, гӯем ки 80% онҳо ҳунарманд ҳастанд, яъне ки хона, яъне ки катеж бардошта метавонанд, усто ҳастанд, устои ҳақиқӣ ҳастанд, яъне ки сварчики ҳақиқӣ ҳастанд. вақте ки ман ба Федератсияи Русия меравам, аз дасти ман ҳеҷ чиз намеояд.
من شخصا باوری دارم که وقتی که من به فدراسیون روسیه من از دست من هیچ چیز نمیاد. پادوال توزه کردن یعنی که مثلا گویم که استا رو به اینجا موندن توزه کردن میتوانم، لیکن یعنی که پادوال کنده میتوانم، یعنی که خاکش رو برآورده میتوانم. هست که مثلا کاتج برداشتن و یعنی که سوارکه کردن و شکاتور کردن و شپکلوفکا کردن کاری هر کس نیست. بله. دلوار چند سال قبل در فیلم اوازه‌داری در آرزوی پدر نقش آفریده است و از او خواهش میکنم که یک اپیزود فیلم رو در اینجا نقش آفری کند. مرحبا. گفتی که جوره تو رو به خانه مگزینچی روی کرده بود. اگر گفته باشی تای زمین هم در روی میابمو میکشم. این یعنی که اپیزودی که من بازی کردم فیلم در آرزوی پدر این سال 2002 بود. شما که بعد نشر اولی برنامه قصه دل شرحهای زیر ویدیو رو خوندید، با اونهایی که نوشتند سخنهای قبیح، سخنهای خوب و چی سخن داره در اخیر؟ من راستی گپ رو گویم به همون انسانایی که یعنی که در کامنتاری می نویسند سخنهای قبیح، با من همون آدما یاردم نکنند. من محتاج به همون آدمایی که یعنی که با کامنتاری می نویسند چیزای قبیح یاردم نکنند. در کار نیست. آنها فکر میکنند که من هنرمند هستم، من اکتیوری کرده ایستادم. آنها خطا میکنند. خوبش که کمک کردن نمیتواند سخن قبیح نزنید. همین طور. بله. بیننده های عزیز سپاسگزارم که برنامه رو تماشا کردید و آن نفرانی که گفتند کارت اکای دلوار رو گذارید و آن نفرانی که به من زنگ زدن بواسطه گفتند کارت رو گذارید ما مبلغ میپرتایم، این برای همان نفرانی است که از صدقاً میخوان کمک کنند. این برای نه همه است. همان نفرانی که صدقاً گفتند که خواهش میکنیم کارت اکای دلوار رو گذارید. کارت و رقم تلفنش پایان ویدیو است. شما میتوانید در همین جا چقدر که میتوانید کمک خود را برای این نفر برسانید. باقی خدا یار و مددگارتان تا برنامه های دیگر. خیر. برادران عزیز، از همه شما خواهش کرده می شود که در این کانال در آمده